видеои нав торговая дар платформаи пакет опшн мешавад. Видео дар YouTube меброяд. Ҳаматонда приятного просмотра. Мерем бачо кор мекунем ва пас раса мекунем зиделкои кардагимона бифаҳмонем. Авдаин зидеу седа чӣ гапай? Имрӯз якшанбеай. Шанбе шуд ташне. 3 ноябр соат 4:55 сар. Ва ин ситуатсияда мо чира дида метонем даиҷа. Яъне ине локальный минимум буд. Чиқар ки мебинем тичини 1 соат зиёд ҳамҷа локальный минимум будаге. Ва иҷада ине перепоследний свеча объёмнее. Ҳозир мо 1 минута да мебинем чӣ гап шудисе. 1 минута да тенш дисе ва дар ҳамин ситуатсия 1 дақиқа поён медурам. Разворот кардан метона, лекин ба хотире ки свечаи перепоследний вай буд ку объёмни буд, бароям ма поён дуромадам. Вероятность удачама дар ҳамин свечаи перепоследний инем ҷуда кардам. Лекин маҷраи разворот шуданаш мумкин е. Барои ҳамин свечаи моро чанд қаш мондай? 3 дақиқаву 47 секунд мондай. Мо ждат мекунем. Уже мумкин ягон пункти 800 кати зиделка нагзашта боша. 56. Дар YouTube канали ма зиделкои минуса, плюса ҳама чӣ меброяд бачаҳо. Барои ҳамин натен. Значит ман хато кардам. Ошибка. Барои чикор мекунам? Позитсияи соз меовам. Нисходящий 15 секунд поён медиҳам. Секунд гуфтам. Рафтем. Хато кардем ку. 15 секунд зиделка кардистам. Даиҷа обратни ситуатсияро мебинем. Соат 4 саре. Имрӯз ҳама чӣ отесе барои мо. Бинем чикор мекунем? Паролро избарида мемонем, чтобы нагардем мо. Ай боло, осон ай диданаш. Басаем қапара. Даиҷа максимум 2 дақиқа поён. Я тайга мегирам, барои чӣ ки да уҷа ма камтар ошибка кардам, 15 секунда дуромадам. Худам нафаҳмидам ки ман 15 секунда дуромадам. Сабаби поён гирифтан. Савол дар сари шумо меям. Сабаби поён гирифтан чӣ хеле ки мебинем тичини ҳамин қадар вақту сония ҳамин калидорро пересекад, яъне кардагини се тарафи боло барои ҳамо вероятность даиҷа цена задержка мешавад бисёртаре. Лекин 1, 2, 3 свеча чӣ хеле ки мебинем объёми ростодагӣ, лекин передпоследний свеча ҳамин калидор монда теншдаги ва даиҷа ҳолати разворот шуданаш бояд бисёртар бошад, чем ай пробития. Барои ҳамин ҷудат мекунем. Мо 1 минута дига вақт дорем. 17 секунда агар ҳамин свеча тен натад, значит калидор мона чикор кард? Пробой кард. Рафт тарафи ҳаво. Рости беман недод. Вау. Истироҳат ва 1 минута ма ҳамча медурам тарафи поён. Барои чӣ 1 минута тарафи поён медурам? Барои чӣ ки свечара 50 секунд мондаге, лекин интервал вақти мара 43 секунд мондаге ва и дар последний секунд тени бемаънӣ шуданаш мумкин е. Барои ҳамин 1 минута ма медурам. И вақти ма яъне намераса. Барои ҳамин ман бояд дагон мекардам дар ин ситуатсия. Ва чӣ хеле ки мебинем чанд секундш монда? 27 секунди свеча мондай. Ва дар иҷа точкаи мо дар якумги зиделкаи дуромадагии мо 14, 13, 12, 11, 10, 8 рафтеса, лекин свеча объёми ганда зур дорад. Ба хеле объём и метавона бирава тарафи ҳаво ба шарте ки чӣ тен нашава.
ва идиюм яъне даромадагӣ дакунумона 13 секундаш монд. плюсмона гирифтем, чӣ хеле ки мебинем барои чӣ? Барои чӣ ки ин калидора як бора пробит карда наметавонед, баъд ҳами тени ина мебинем, ин свеча сабаб шуд барои направлении ҳамон тараф нарафтан. Оянда наметавона ин пробой кунад, лекин кай именно ва дар инҷа чӣ хеле ки мебинем разворот шуд ина стремится кадра ва обратная сторона каш омад. Ва получается мо ай локальный инеҷа да буд аввал локальная точка сопротивления да ин точка буд ва ина ин макса инеҷаро обновид кард. Дар ҳамин ситуатсия мо чикор карда метавонем? Мо поён омада метавонем бачаҳо, лекин мо бояд ждат кунем ки ҳамин свеча хотя бы биёя як бор инем болода бурасе. Айнамҷа ман 1 дақиқа поён медорам ва айҷои безидроман. Мақсади ман айгиҷо будам инҷа поён омадан ай ҳинами хат яъне успед накардам ман ва ай тенш қапидам. Ҳеҷ гап не. Ҳозир як борига агар стремиться кунам биёя ҳаминҷа бираса, бо ма поён медорам. ҳар як сцена бояд ҳар як калидоре ки разворот мешавад постараться мекунад ки ҳавая як бор обновид кунад ва направлениеша баъд алиш кунад. фаҳмо? Барои мо ждат мекунам. Агар ки биёя ин максимум бия, бо ма 1 дақиқа поён мефурам. Поён медорам яъне. Ва ждат мекунем. 10 секунди свеча мондай, 20 секунди ма. Разница 120 пунктие уже и бояд стабилни плюс боша ва дар ҳаминҷа бо ма метавонам поён будам. ҳама ҳамин таргоя чизамона дар як пара буд кунем. биён хай ягон параига мековем. И дальчи бо поён мерава. Ягон ҷо намерава. И дальчи бо поён ҳамхел поён. Ин чӣ хеле ки хес бо ҳамхел мефурӯя, инами калидор стремиться мекунам миёя. биён ягон параига медорам ба нагоян акай умар як параеро ифти поло поён поло поён сделка кадаси бароям биён ягон ҷойга медорам. Пара USD рубл медороем мо. Чӣ гап мекунем? Ҳа, ман инҷара бояд сумма кам кунам. минус 11 100 нишон додиса, лекин мо плюс мона гирифтагием. Дагон кардем ко. ва оли обновид шудагӣ нест. Дар ҳамин точка чикор кардан мумкин аст? 1 дақиқа боло омадан мумкин аст, лекин ай инами ҷо надороен. Ягон новичок да ман совет наметам. Ай инами хеле ситуатсия омадан. Инами ҷое ки ман даромадам. яъне шумо постараться кунед ҳамхеле ситуатсияҳо нағалтед. ждат кунед хотя бы либо инаи болора ждат кунед, либо инаи поёна. фаҳмо? ба сабаби ки инаи свеча чӣ хеле ки мебинем омад расид тени бемаъне дод, барои ҳама боло омадам. ҳамин свечаро нигоҳ кардам. фаҳмо? Барои ҳамон постараться кунем ки бифаҳмем. ва чӣ хеле ки мебинем ай рӯи тренд кор кардистай. боло поён. Яъне обновид кардаги ҳамин треугольники моро. ва дар инҷа чанд секунд монд? 14 секунди времямо мондай, 3 секунди свеча мондай. ва инҷа дар и плюс монам гирифтем хай дар и парарам. ва анаку мо ждат мекунем. масаҷ ждат кардан ба фикри ман видео дуру дароз мешавад. барои ҳамон биёен ай ҳама кори хуб ягон параига мерем, чтоб ждат накунем ва вақти шуморо нагирам. тез я торговую сессия мекунем. дар ОТС торговаться мекунем. суббота 3 ноябр, яъне соати 5 сар ман записатон кардистам видеоро. ва мебинем ОТС моро минус мебарад ё плюс. ин нашиди паро дар як пара нашидем. пара кофта бо гарден ва ина инҷаро чӣ хеле ки гуфтам поён меям, поён омад расид. ба мақсадмон омад расид. И
яъне ҳамин ситуацията я дақиқа поён омада мешавад. Уже камтарак опасная зона шуд. Сигнали основном ай боло буд. Фаҳмидед? Ай не боло буд, яъне як свеча, ду, се, чорта свеча да медромадем. Уже шикарда мешед. Дар инҷа уже мо камтарак чикор кардем? Риск кардем. Камтарак. Барои чӣ риск кардем? Ин метавонад ҳозир тест кунам, биёя ине уровниша апгрейд кунам, ине левела апгрейд кунам, ба ҳар тараф биём бифурӯям. Фаҳмо? Схемае ки мо анализ кардем чӣ хеле буд? 1, 2, 3, 4 ва обратни поён биёя, бояд инами точкаро апгрейд кунам. Прогнози мукати, яъне. Барои ҳамон ждат мекунем, чиш наша. 11 секунди свеча мондай, 15 секунди вақти мо. ва инҷа мағзи мо пересечения линия нишон додааст. Мо плюсмонаи пара гирифтем ва я думаю, инамҷа рози апгрейд мекунам ҳами. Дальнейшем может быть пробит кунам то инами калидора. Инами калидора, яъне ман хеле ростпарост тенои инҷа монам ина. Ва ин инҷа максимум поддержка ира сарх мекунам, чтобы яснитар боша шумода. даем пара сделка кунем, накунем. $1290 уже плюса гирифтам, а? Ва камтар ждат мекунем. Лучшаве ҳами свеча уже ҳама чиро ясна мекунад. Свеча бемаъни шуд, сразу резко движение вверх шуд, даже успеть сделка дромадан накардем мо. Дальше мерем, хай постараться мекунем. Ма уже 10% депозитиотар кор кардагим бачаҳо. Хай постараться мекунем 2000 кунем, баъд бурем. Дар трейдинг пули осон нест. Ягон мод и хеле гапчапа вообще абсолютно ягонтон бовар накунед. Барои чӣ ки дар эдрани мо ҳозиро трейдерои ҳастанд ки мошенник бисёр шудаид дар сфераи моро. Барои мо аҳамият додем, қати ки саро кор мекунед шумо, кие чие одам. Вақт нигоҳ кунем ки ва ба картои Тоҷикистон абсолютно ягон копейк пул напартоен. Ҳамада ясне, як дақиқа поён медроем. Барои чӣ ба картои Тоҷикистон? Ба картои Тоҷикистон шумо пур мекунед, окей, пултон меяд, а пултонро вивед карда наметавонед. Фаҳмо? Ин қадар проблемае. Барои ҳамон ҳамин проблема шумо дар кора не. Bybit, Binance ҳамин чизҳоро истифода баред. Ва дар инҷа чӣ хеле ки мебинем, чӣ гап шуд, пробой шудааст. Ва ман 1 дақиқа дромада будам правилно ва 35 секунди свеча мондагаи 32. Бояд дутаига ай ҳамин точкаро медорам тарафи поён. Резко движение пробития калидор карда бояд натонад дар ин ситуация. Ҳозир ман ёро як бор удалит кунам, ганда схемаон бисёр шудай. Ва чӣ хеле ки мо ба кавикда мебинем, ин стремится кардааст, яъне ин эҷаро апгрейд карданда. Ва ман ай ҳамин чиз чӣ аждад дорам, разворот аждад дорам. Дига ягон чиз аждад надорам. Чӣ хеле ки буд дар калидори аввалаш, обратно бояд биёям, калидори аввалаш бутроем. Барои ҳамин ждат мекунем. Ҷам 23 секунди мондай. Ва дар ин ситуацияда разница чанде? Разница 26 пункт, 13, 0 пункт. Болои сделкаи мондай. Чор, 5, 3, 2, 1. Разница 1 пункти нагузашт. Ва мо ждат мекунем. Ма ай ҳаминҷа бояд плюс мо бигирам, баъд мебурам мерам. Барои ҳамин дар ин ситуация ман чӣ кор мекунам? Ждат мекунам. Яъне биёяд дар инами линияш бирасад, баъд уже ини хатчамада дар кор нестай. Уже хатчамада дар кор нестай. 4, 3, 2, 1, 0. Як дақиқа камтарак ждатш мекунем.
1 дақиқа поён. Тамом, уже бояд инам калидор биёя бидрояд. Тамом. ва агар ҳамин сделкаи мо бигзара бародаро, уже депозити мо мешавад 2000 ба расчёти ма. видео дуру дароз нашава. ҳамин пас тараца кунем ки time money management, risk money management ва money management рioя кунем. Например, шумо $100 депозит дорем. Правильно? Агар ки айрӯи сложный процент мо ҳисоб кунем, 2 рӯз пас тараца кунем, фақат $1 сделка кунем. 2 рӯз. Баъди 2 рӯз пас уже сеюм рӯз метонем $2 не, депозит 100 мегум ва асали мефаҳмем. 2 рӯз подряд мо $1 сделка мекунем. Мо кор мекунем, баланс монда течени 2 рӯз $20 яъне. Ва ай сеюм рӯз уже мо сар мекунем ай 1.8, яъне $1.8 цент мемонем. Фаҳмидем дар инҷа? $1.8 сар мекунем ай сеюм рӯз. Ва дар инҷа шумо патират кардан очин қинай, агар ба ҳамин процент кор кунед. Ва течени як моҳ депозити шумо минимум $1000 мешавад. ай $100 ман ҳисоб китоб кардагиам. ай $100 агар ба сложный процент ҳисоб кунем, получается дар 77 рӯз шумо получается прибылтон $150,000 мешавад. Кадомит бовар намекунем, бодро калькулятора бигӣ ҳисоб кун. Например, якум рӯз мо $100 дорем, правильно? $10 кор кардем, баланси мо дар чанд шад? $110. Айдиюм рӯз сделкамона сарам кунем ай $1.1, уже $11 кор мекунем, баланси мо 121 мешавад. Ана ҳамин чиза плюс 10% карда рафтан мегирем ва ахтон мебинем. Барои ҳамон пас тараца кунем, вақте ки настроение надорем, идрон вообще надороем. ва ҳозир мо камтар шидат мекунем. Вай мо обновичава, агар она $2000 нашда боша, ягон сделкаега мекунем. ва чӣ хеле ки мебинем, отез чота моро сум дод. یه باریگه بینیم کو 1800. окей. ما уже ай нормам зиёд кор кардам бачаҳо. Ма бояд 1000 кор кунам, бас кунам. хай барои видео шуда, яъне шуморо камтарак фаҳмодан кор кардам. ва шумо бигем ки именно дар видео ма шуморо чиро ёд батам дар комментария бинависем бачаҳо, изом накашин. бинависем ки якай омар, например, нашоти инаиш видео шава, нашоти ваиш видео шава. дар ҷое чӣ кор карда метавона? Дар ҷое пробой карда метавона. ва ҳамчунин вниз фуромада метавона. Чтобы и ҳама чизи мо подтверждать шава, мо чӣ кор мекунем? Бучаи свечара ждат мекунем ва сарусма намешем. Барамон чӣ буд уже? ва дар ин ситуация ман чӣ кор мекунам? Просто так мо бояд $100 кор кунем, 2 дақиқа уже бисёр мешавад. Барои ҳамон 1 дақиқа интихобш мекунам ман. 1 дақиқа боло медорам. лекин ман ошибка. Барои чӣ? Барои чӣ ки 21 секунд ин свеча гандаро бозӣ мекунам. ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ. Нигоҳ кунед. Агар ки свеча стремится к на, яъне инаи иҷара, инаи поддержка иҷараша обновить карданда, значит сделкаи ман чӣ гап мешавад? Месозад. Барои чӣ? Барои чӣ ки ман 20 секундаш не заранее дор омадагием. И яъне мада может быть 20 секунди времяам нараса. Барои ҳамон пас тараца кунем ки вақте ки свечаро мебинем, штат кунем. Моменти сурва. Ман барои чӣ аҷа дор омадам? Именно худам барои чӣ дор омадам? Барои чӣ ки на дидем? Инаира чӣ кард? Обновить кард. Яъне ина 5, 10, 15. Течени 15 минут ҳамин линияро пробой кардаги набуд. Ва ин сделкаи мо ки гузашт, получается бояд ай мо уже 2000 бишава или не. хеле мебинем дар инҷа плюси худмонам ба даст гирифтем. 1807 ки боша, плюси 184 бо чизе намераса. барои ҳамон $10 сделка дарга намефаҳмам. ва дар ҷа чӣ хеле ки мебинем, свечаи бемаъне шуд. ва 1 минутада мебинем чӣ свеча бучидаги сабз бучидаги аст. 1 дақиқа боло медорам, значит
и бигзара уже тамом. Гарантирований 2000, то что цела кор мекунем. ва ҳамин ҳафта мо зиёда аз $14,000 вивод карда будем ва ай ҳафтаи нав мебинем насиб иншалло чанд сум вивод карда метонем мо. яъне сумои ман рӯзи шанбе якшанбе в основном ягон чи вивод намекунам. ай рӯзи душанбе бегаҳ сар мекунам, сешанбе чоршанбе то чоршанберо вивод мекунам. баъди чоршанбе уже панҷшанбе ҷумъашанбе якшанбе ягон чиро намерасам. 14 секунди свечаи 12 секунди точнее время вақти мондаги 7 секунди 5 секунди свеча. ҳарчи хеле ки мебинем геп поён дод, сделкаи мо нагзашт, значит мо чӣ кор мекунем дар ин ситуатсия? Иро обновид мекунем, мебинем чӣ гап шуд. ровно $8 намерасад, значит мо 10 минус дод будем, анака бисёртар намерасад, правильно? ва мо ҳамиро аҷдад мекунем, ҳамин параро мо аҷдад мекунам. параи соддаи бояд эга параи соддагарам доштем ки ҷои партофт айма. разницаи чикати нагзашт 24 пункт. окей. ва дар ҷо чӣ хеле ки мебинем свечо тен ҳама чӣ тен додистай. нав камтар объем пайдо шуд. 1 дақиқа поён медорам. вау, аҷои соз қапид. ва агар ки инами прямоугольника барои чӣ мондагем, яъне ини тенда биёя бураса болоида. неҷада биёя бураса, ма айҷа ятайга поён медорамадам. барои мо 20 мондем 38, значит мо дар ровно 20 сделка мешава. 20 сделка даҳо. ровно 20 сделка мешава ки мо сумози ҳисоб мекунем. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. чихе иҷа 10 нишон додисе ва дар иҷа чанд нишон додисе? Сделки 18. иҷа чихе фаҳмем мо? ним сделкаомон поён рафте, значит 18 сделка, ин 20 сделкаше. барои чӣ? барои ки ята $10 нагзашт и обновид нашуде. ва мо соли худмонон $2000 кор кардем. ози камтар обновидш мекунем, рад мекунем. саҳариё мо вообще кор намекардам. як рӯз саҳар запистон карда будам видео ва ин имрӯза эксперименти ма. ва рӯзи душанбе саҳар насиб бо видео запис мекунем. ки рӯзи душанбе парои чӣ хелеш меган? реалиш меган, чиш меган? бо дар кор мекунем. ва разница байни ОТС реал медонед чие? реальни времяда твоя наблюдат карда метавонӣ, а ОТС котировкае ки набуда метавонам ва ту ҳамин котировкаро трудно ёфта. барои ки ту намедонӣ ин котировка 1 моҳ пешина боша ё ки 2 моҳ пешина. волатилность дар ҳамин ситуатсия, яъне чӣ хеле ҳамин моментша намефаҳмӣ. фаҳмо? реальни парада чӣ хеле ту наблюдат мекунӣ дар оҷа. реальни собитияда ё ки например любой парае ки медороем, ина криптовалюта медороем, BNB да, к примеру, медороем, нархш 303. значит мо бояд BNB-ро будроем ай трейдинг анализ кунем ва кадом ситуатсияда инами цена будагия диден. таймфрейм 1 минута не, на 5 минута да метавонед нигоҳ кунед ва ҳамин ситуатсияро шумо меёбед. например биткоинш медороем, чӣ хеле ки мебинем нарх 97000 кай буд, значит ин котировкаи навай медроен ҳамин позиция, ҳамин ҷои биткоин ку цена ҳамҷае ки ҳасте ҳамиша меёбед. так что барои мо одамое ки кор карда наметавонанд дар ОТС актив, мақсади гап фатвоҳои хичунобе бурорам последнее время. барои мо ҳар чиза бовар накунем. $1 дига намераса бародаро, чӣ кор кунем? 1 цент. 1 цент. 1 цент намераса. ва ман дар ҷо чӣ кор мекунам? дар ҷо аҷдад мекунам. як бор гепи камтарак поён надод. ҳай боло дуромадам. 1 цент намераса. ҳеҷ гап не. ҳосилу чӣ агар рӯзи иҷа камтарак поён биёяд,
ҷойи мехостагӣ ма ҳамин точка биёя, аиҷа уже уверинтар боло чикор мекунам ма $2 медорам, тамом. $2 тарафи боло, тамом. Ҷатиш мекунем. И яъне локальная точка сопротивления буд 5 минутада свеча объем мешуд ва ине свечае ки ҳозир сирх рафтаста и яъне 5 минутаи навай навсаршудагие. Барои ҳамин чӣ гап шуд, 10 секунди якум сделкаи ма мондагие, 25 секунди и ва даиҷа 3, 2, 1 секунди ине свечаи сирх бурчаиш мондагие. Гепи поён ки дод, тамом, капаи мо дуст мекунам. Ждат мекунем, и мегзара, уже надеюсь 2000 мешавад. Боз сделка намекунем дига. Ва видео намедонам чанд қадам кад, рости гап камтарак монда шудагӣ будам ва намедонистам чӣ кор кунам дар хона. Барои ҳамин гуфтам биёин хуб шумо да як видео запис кунам ва одамое ки нав мара тамошо мекунед, может бит ваёи ютубтон мебирояд, бародаро, ма чӣ хеле ки ҳастай, минус, плюс, любой чиро нишон метавонам, бе ягон монтаж мебирояд видеои ма дар ютуб абсолютно. Барои ҳамин иро обновид мекунем. Обновид нашудесай, бо ҳамин мара шайтон гуфти навай ғизғизак кардесай ки боз сделка кард, лекин ма уже ай нафс, ай план ма уже зиёд кор кардагим. Барои ҳамин дальше придётся ждать и кай обновид мешавад. Одамое ки бисёр мегӯянд ки ака индикатормон савитдай. Например, як индикатори инами пирасту ма шумо дайна савит метавонам ки понятно индикаторе уро ма қадом аввал истифода мебурдам, аввало зигзаг. Чиро мефаҳмонам? Яъне понижение максимум, понижение максимум, понижение максимум. Ҳамин коридорро вақте ки ба кавик ки шуд, ба кавик да зигзаг, уже инами чӣ хеле ки мегӯем ки уровни поддержка, сопротивление, яъне локальни точкаҳоро уже зигзаг барои шуморо уже месозад, тайёр метия. Ва инаҷа чӣ хеле ки мебинем сопротивление шайдидем. Ҳамин чиза мефаҳмонам. Магди просто пересечения линияҳоро мефаҳмонам. Барои ҳамин метавонед зигзага истифода барем ва ҳамчунин фрактала метавонед истифода барем. Куҷо шуди фрактал? Ине фрактала метавонед истифода барем. Яъне ҳар як баъди нигоҳ кунед. Як свеча диден, баъди ду свеча, баъди ду свеча уже савз ай боло мебирояд, баъди ҳар як кажди ду свеча, се свеча боло поёни ҳамин фрактал чира дар назар дорад. Яъне дар ҳолате ки свеча ай боло ки буд шуд, савз мешавад, ай поён ки буд шуд, сирх мешавад. Яъне ҳамин сирхи савзии точкаҳои поддержка, ҳамирам уровни, например, точкаи поддержкатона нишон медиҳад, максималкатона ва сопротивлениятона нишон медиҳад. Барои ҳамин чӣ кор мекунем? Хаймо иро обновид мекунем. Бача обновид нашудесаи забайд идвон кардан. Ва майлш дига чӣ кор кунем? Иро ждат мекунем, агар ки максимум биёяд, зур мешавад. Пастараста кунен хитона да зигзаг омӯхта кунен. Мақсад агар ки бигӯен индикатор, агар ки бигӯен ака худмон ёд бигирем, пастараста кунен уровиноро ине хел бикашен бе ягон помощник. 2052 цел мо назадем. Ай шумо лайк ва комментария. Ҳама касо обод бошед.